ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настаренотон соза. Имрӯз чӣ хеле десем бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагием. Бисёр навори хубай да. Видеоро то охиша тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмем бардро. Бисёртар хонаҳои заминие бардро. тамошо кунед ва чӣ хеле ки дастгиритон сиз шидаги ҳамун як дона лайки бепила барои меҳнатҳои мо биҷиқен. Раҳмат мегум тона. ва бардро ҳам битонед ҳамин видеоро дар имоотонам поделитса кунед ва дар комментария бинависед ки аз кадом мисол, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия шумо дар хона ё замин квартира дар корай. ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. ва бардро агар ягон кас хона, мошини ягон чи дигар реклама карда мефораш дар канали ма, инами рақамҳода танҳо дар ватсапш бинависед бардро. рафтем ҳама каса. бардро апашкоҳо моддаро доддаро эълона сар кардем. аввал имконият боша настренотон соз боша, ятаи лайка меҷиқем ва далши видеоро тамошо мекунем. агар настренотон соз боша бардро лайка биҷиқен, агар настрен надошта бошен хай чӣ гап не, маҷбур намекунем. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, кӯчаи Ҳасанобод. 6 сотиқ замин дорад, 3 дар хона, 1 веранти 11 метра. ремонти хонаҳо бародаро чӣ хеле десен, ремонти хонаҳо коробкаи гирдугӯшаи ҳамин хонада ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд. ову свет ҳастай, ҳуҷҷатоша 100% кардагиай, қариби хонада мактабам ҳастай. гуфтагие ки ба ягон квартираи шаҳри Душанбе боша алиш мекунем. ин хонаи десен бародаро қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, нархша бардро нарша 130 000 сомонӣ мега. ина номерои телефонош, агар шумо харидани бошен ҳамин хонара ё ки ба ягон квартира дар шаҳри Душанбе алиш кардани бошен, инами рақамҳои десен занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем, бо диққат тамошо кунед. вақте бо диққат тамошо мекунед, ҳама чиза мефаҳмед. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пештараш Қурғонтепа, участкаи ҷомӣ Заргар будай. шаҳри Бохтар, участкаи ҷомӣ Заргар. ҳам хеле маълумот додагиай. 4 сотиқ замин дорад, 4 дар хона, 1 кайлдор дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳастай. ремонти хонаҳо бардро созай. мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. документош 100% қариби хонада магазино ҳастай. ҳар намуд ниҳолам дора бардро. ниҳоли анор дора, себ, бодом, нок, шафтолу, ҳам хеле ниҳоло ҳам доштай. нархи хона бардро ва хоҳарои азиз 160 000 сомонӣ. дар шаҳри Бохтарай, 4 сотиқ замину, 4 дар хона. ина номерои телефонош, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. дар номерои Россия имо, ватсап дора. занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем. ин хонаи десен бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Сино. 7 сотиқ замин дорад, 4 дар хонаи беҳтарине бардро. ремонти хонаҳо миёнае, мешавад ки дар хона бидрои зиндагӣ кунӣ. 2 та веран дора, кухни, 3 та подвали дига ҳам доштай, ҳоҷатхона, ҳамом дора. ову светш бардро ҳастай пастай, яъни 21 дона дарахтҳои мевадиҳандаам дора. ҷош бардро ҷои ҳамин хона беҳтаринай, 100%, мисол қарибишда ҳамаи чи ҳастай, магазин, масҷид, ҳамаи чи ҳаст, хулоса ҷойш беҳтарин тенҷай. чӣ хеле гуфтам, бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Сино. нарша бардро ва хоҳарои азиз 45 000 доллар мега. 100% меарза бовар кунед. ина номерои телефонош, агар шумо харидор бошен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем. аз куҷое ки замин, хона, квартира дар корай, дар комментария бинависед. ман агар арзонтар шаёфтам, барои шуморо навхел реклама мекунам бардро. бинависед дар комментария ва ҳамун лайки бобигияй, момагияй фаромӯш накунед, лайкаро биҷиқена ки бардро барои хизматҳои мо. бардрои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Навзамин. 15 сотиқ замин дора. 15 сотиқ замина, 9 дар хона. хонаҳо бардро ба таъмири замонавияй, ову свет доимӣ ҳастай, ошхона оғил дора. гирди хона бардро забор қатъи маҳкам кардагиай, мисол гирдиш маҳкамай. нархи хона бардро ва хоҳарои азиз 400 000 сомонӣ мега, бо савдо ҳам мешавад. ина номерои телефонош, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем. объекти тиҷоратии фурӯшие бардро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати шаҳраки ҳаёти нав.
собиқ полигон. 47 сотиқ заминай бардро, як қисмаш детаҷай, гирдаш полни маҳкам кардагия дарвоза дора. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кардагиам бардро. нархи ҳами объект 400,000 сомонӣ мега. бо касе мисол харидори аниқ боша, арзонам мешава. бисёр бардро ҷои хубай, мисол барои ферма кардан ё мисол барои ягон чи кардан бисёр ҷои хубай. 47 сотиқ замин нархиш 400,000 сомон. И қариб ки бардро беплан бигем мешава. Чӣ нархи арзонда. Ина номерои телефони шумо метавонед ки маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. ҳамаша шумо да мефаҳмона мета. дӯстони азиз, хаста нашидин охи? видеоро давом метем. бардорои хона ози и хонара ма гап мезанам, реклама мекунам, бо дар охири видео ҳам бародар хидр сиёмка кардагия дарини хонаша беҳад зур гап задагия да тамошо кунен. ози аввал ма гап мезанам, ба мисол бо далши видео мерава. хоб бардорои хонаи десен дар шаҳри душанбеяй детаҷай, кӯчаи айни 126, тарафи 7 километр дай, 7 сотиқ замин дораву 9 дар хона. хонаҳо бардро евроремонт кардагия, оли дарини хонара суратоша бинем, бовар кунен зури бадайда. ҳоҷатхона ҳамом кухни дора. дар дарини хона ҳоҷатхона ҳамом кухни дора, бо дар бериншам ҳоҷатхона ҳамом кухни савнаам дора. дар берин дар даринам дора. обу свет канализатсия ҳамаш ҳастай. гирди хона ба смен блок маҳкам кардагияй. нархи хона бардро ва хоҳарои азиз $110,000 мега. $110,000. ремонти хонара бародарон нигоҳ кунен чихе фасоне охи. И дарини хона мисол лесниса қаддим этаж мерой, яким этаж ҳама ремонти қойдавӣ. фақат мисол бародаро ҳами сум боша ҳами хонара мехарӣ, акам берин шаяд чи охи ҳаму я ранг бориш мекунӣ. беҳад хонаи хубайда гарини хидмда маҳқул шид, бовар кунед. хай мисол дар душанбе дар точкаи зурай мисол 7 километрда 7 сотиқ замина 9 дар хона, бовар кунед, фикр мекунам ки меарза. ина номерои телефонаш, марҳамат касе мисол харидор бошен занг бизанед. агар форатон мисол бардоро бихонен, мисол ҳама даниёша не парада бо ҳамаша навистагиам айму айавал то охирша. оз бо далши суратҳо мерава бардоро ва хоҳарои азиз, мисол дига суратҳошам тамошо кунен, ба далши ҳами бародар мисол ҳами хонаша сиёмка кардаги мода партафтагиай. видеорам тамошо кунен, мисол ҳамаша мефаҳмен. бо мисол ҳама ҷои хонара ба шумо якта ба якта гап мезана ки мисол наҷа мисол ванай, наҷа туалетай, наҷа залай. ҳамаша шумо да мета гуфта мета бардоро. тамошо кунен дига суратоша оз бо видео мерава. дӯстони азиз, ба як чи дигаша нагуфтам ки ҳамин бародар гуфтагия ки касе ки квартира дораи шаҳри душанбе, квартирара бита болои сумам бита мешава. мақсадам хеле гуфтагия. наҷашам гуфтам шумо да. ози далши бо видео мерава бардоро, видеора тамошо кунем, беҳад зур гап задагия да ҳамаша мефаҳмона мета бо шумо да. ина даруни хона ҷо якум этаж волкай бош лесница барои дум этаж стол якум этаж полни меҳмонхона. якум этаж полнисту меҳмонхона. Дуюм этаж полностью евроремонт. Инҷо спальня. инҷо хонаи хоби кӯдакона, духтарона.
اینجا خونه خوابی спальня. توالет، ванна, кухня. اینجا خونه خوابی کودکانه. کنسانر همه اصلاحی آشپزی. холодильник, кухня, гарнитур, стиральная машина, газ. бардро ва хоҳарои азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза касе ки то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақам 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. ва бардро ака видеоҳои мо ҳам хел мешавад. мисол хонаҳои арзон ҳам рӯй мекунанд, хонаҳои қимат ҳам рӯй мекунанд. шумо ай нархҳои мондагӣ мо бардро хафа нашен. хай мисол ака ози қимата рӯй кунанд ба мо намонем, ба ҳам бародар хафа мешавад. барои ҳамун мисол чӣ хоҳише мегӯянд, чӣ мисол хонае рӯй мекунен, ай мисол ай ғарбӣ рӯй мекунен, ай тоҷикистон мисол рӯй мекунем, мо ҳаракат мекунем ки дар ҳамин каналмон ҷо кунем. бардро хай ҳам хеле видео буд имрӯз. бахшиш ки хай квартира намондум, мисол ё замин намондум, хай уже видео тайёр кардам, уже 10 минути дига ҷо набуд росига, барои ҳамун дига намондум. агар ҷо мешид квартира мемондум, мисол ай шаҳри Душанбе ё ай шаҳри Бохтар ё ай шаҳри Хуҷанд, ай ки ҷое ки мегӯен, мисол ман бардро ҳаракат мекунам ки ҳамин гуфтагии шуморо бимонам. خب رحمت برای دستگیریتون، رحمت برای لایکاتون، رحمت که مثال بردروی خیلت خونه خرن نیستین، مثال ویدیوی ما را تماشا میکنین، دستگیری میکنین، گپ تو ندارم. شیروی نر، اپاشکو مادرو زنده باشین، خودتون احتیاط کنین تو ویدیوی آینده خدا نگهبانتون باشه. خیر. یگون گپی پست بلند گفته باشم بردرو بخشش میپرسم پیشکی.